ассалому алайкум дӯстони азиз. Ширкати Атоми корейская косметика ҳама занону духтарони тоҷикро ба кор даъват мекунад. Кор дар ин ширкат беҳад осон буда, дар 6 моҳ як бор харид кардан лозим ва балҳои шумо намесӯзад. Муддате ки шумо кор накунед, балҳотон ҳам хел меистад. Бо вақте ки кора оғоз кардед, ҳамун рақамҳо боло рафтан мегиранд. Аз ваня дар ин ширкат намеғалтед ҳеҷ гоҳ, чунки ширкат ҳама тарафа ин корро барои бонуи хонашин фароҳам карда ва ҳамин ҳама ҷиҳатоша ба назар гирифтагия, ки мумкин муддате шава кор карда натонед, мумкин муддате шава харид карда натонед, барои ҳамин беҳад кора осон кардагия. Ширкат аллакай дар тамоми ҷаҳон бигем фаъолияти худша сар кардагия ва танҳо дар Тоҷикистон ба наздикӣ кушода мешавад. Вале занҳои тоҷик аллакай регистратсия шуда маошҳои калон гирифта истодаанд. Шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои мо дар рӯи экран оиди кор дар ширкати Атоми бинависем, мо ҳамаша хушушмода мефаҳмонем. Инчунин махсус ба занҳое ки дар Аврупо, дар дигар давлатҳои хориҷӣ ҳастанд, шумо гуфтанем ки ин ширкат қатъи Германия, Польша, Австрия, ҳама Венгрия, любой давлати Аврупо саркор дорад, доставкаш дар ҳамаи Европа ҳастад. Шумо низ метавонед ҳамроҳи мо кор кунед. Рақамҳои рӯи экранда бинависед, мо ҳамаша хушушмода мефаҳмонем.